салом алейк бачаҳои азиз. дар ҷои мо каҳдрав саршидагиай ягон як ҳафта ду ҳафта шид ки каҳдрав нав сар шид. ҳар сола тайёр мекардем ин вақт. имсол нав сар шидааст, ду ҳафта шид. барое ки зимистон барфи бисёр зад, то 2 метр барфа зад, медунанд ҳама. лекин 2 метр барфа борун зад, барф паст шуд, тарма омад, ягонҷоро осеб надод. агар борун намезад, имена қишлоқи мо як бор дигарам гуфта будам, таги тарма мемонд. ба ғайри и ҳам қишлоқҳои дигар хайфи тарма бисёранд. борун зад, тарма бисёр, деров шуд барфа дидеси ҳо уҷода. дидеси ки барф ҳолем ҳастай. И вақт дар 2 август, 3 август имрӯз. дар 3 август ҳеҷ вақт барф намемонду болода. имсол мондагӣ барои ки барф бисёр буд, ово ҳолем дарёан, ови хингов масалан, ина ови хингов дарёи ҳолем паст нашудааст. солҳои гузашта и вақт паст мешид, моҳиям пайдо мешуд. барои дарёб додани об моҳӣ камрангай, камчинай. каҳдрав мардум бисёр даровида истанд. мо нав сар кардем. имрӯз 3 рӯзай сар кардам. бале, инҷа кадрави худмонай дар инҷа видеои суҳбат бо подписчико ана инҷа съёмка карда будем. ана инҷа территория мо ба иҷофати ягон 80% агар алафи соз кунам 80-90% мекунам. ҳоли нав ягон 300-400 дравидам. ай дарза дигарон меянд мефармон, бачаҳоро меянд, бачаҳо меянд дарза мекунанд. худам медравам. ана мутара нав кардем. муборак боша. ба шумоам тааллуқ дора. бародаро зинда бошанд, медунанд ки киё. каҳ ана ҳамин қатӣ медравем. бензиновая коса ба забони русӣ. мегӯянд бензиновая коса. ҳамин қатӣ дар дамаш арай. тамошо кунед. ина ҳамин арай. то мехӯра. ҳамин хел медравем. касоне ки каҳдрав мекунанд ба доси русӣ мегӯем, доси тоҷикӣ мегӯем. ба доси русӣ, доси калон қатӣ каҳдрав мекунанд. совет обязательно бигире ҳам хеле. барое ки ба доси русӣ одамо ҳастанд ки то 100-120% медраванд дар як рӯз. лекин таъриф намекунем. худам дар як рӯз ай 20% зиёд дравидагӣ нестам дар ҳаётам. маъқул нест, наметавонам, дастам пеш намерава. барои ҳамо ай 20% зиёд дравидагӣ нестам. не ки ба и як рӯз ҳамҷа дравидам, рӯзи дигар омадан дарза кардан 120% шуд. и аҷоибай барои ман, барои худам аҷоибай. дарзои мон дарзои бузбаланд. хеле мебинӣ? дарзои калонае ки вақти бардоштан ба шохин ай миёнатам халос мешай. ай миёнат безор мешай. так, инҷа нав дравидагиам ҳамин рӯз пеши обед дравидем. дарза кардагӣ нест. насиб боша пага саҳарӣ вақте ки шак нам гирифт дарза мекунем. алаф имсол камтарай. барое ки шхеле гуфтем барф бисёр зад, баҳор ношида, тобистон шуд, алаф аз замин қадрш баланд ношида расид. барои ҳамон алаф кама. ина дидесте? инҷа меомади алаф ина иҷа буд. уқа баланд буд. ин ҳозир иқа пастай. хайр созай. бад нест. инҷай адрун раг гаштан осон нестай. шхеле мебинӣ ина. алафи юған расидагиай. поёнтар бачаҳо медунанд юған бар вақт тамом шудагиай. инҷа юған расидагиай вақти даравшай. баъзеш зард шудагиай. касоне ки юған набошносанд. юған торун мунҷ. и бензиновая коса қатӣ ай рӯи хок медравӣ. хайр расход бензин мекунӣ. расходи бензинта ай ҳамо алафе ки ба доси русӣ медравӣ дар замин мемона, и алафа медрава. ҳамо алафи дравидагӣ пули бензинта мебарад. так что бепарво ба дили ки шуд бигирӣ. ҳамин хеле
мардуми кадрао дар кора дар гандум дар ришқа гандум ҷав дигар зиғир дигараш бисёр ба кор меояд. наҳо ҷо қати бояд бидравам хел ҷое ки диёр ҳастанд ана ҳам боло қати бояд бидравам. насиб бошад 2 рӯз дига тасмим гирифтем ки 2 рӯзда бояд ҳамиҷаро буд кунам. ягон 300 дарзаи дига бояд бишавад. ҳаракат мекунем ки ба фикрам дар 2 рӯз буд наметонем, барое ки ай пеш баъзе ташкилиён туяй исусу ҳамхели ҳозир соатам рафтагия имрӯз дер кардем баъзе ҷо рафтем омадем мутарҷон қатӣ ай болои кӯ бромада болои кӯ даем ҷое ки хор дравида будем ҷар карда будем ҳайнем ҷай хор ай ҳамиҷа дравидам ай хамби дравидам ҳамиҷа ҷар кардам ба қишлоқа. ин наушникҳо барое ки овози ҳами бензиновая каса ғам натия ям музика мемонӣ гӯш мекунӣ ба роҳат дравидан мегирӣ. ҳоли пойнаоз нишон метим анай деҳай дара ҳайронай ҳам машти гуфтаги ин маштай инай мардако иҷа дарза кардестай ин мардакам ҳам хели бензиновая каса дора дравид дарза кардесаст. Юсуф ёв ҳама тинҷай дер кардем кам не қишлоқҳои меонаду ҷур дара ҳайрон ҳамин хел инҷара надравидем гуфтем ки алафш камай намедравем гуфта алаф камтарай нере мирзо муҳаммад мегам мирзо муҳаммад анҷело меган ира драв кардестай ба бензиновая каса тарзи дравидани бензиновая каса. мардумам кадрав ай мирзо муҳаммад анҷело меган ҳама мардумам поино дравидестанд онҷа саъдулло саъдулло ҷа дравидестаст иҷа ҳамаш кадравай ҳамаш ӯ поино даштора ҳама дравидаи тиёран и боло баландтарай дер қоқ мешавад дер мераса барои ҳамун мардум нав дарава сар кардан ҳо то уҷора медраванд болои кӯ уҷора медраванд болои кӯда мо ҳам кадрав дорем як ҷои дигар ура медравем. мирзо муҳаммад доси бензиниш мазаш нест айб шаёфтем ҳозир бояд созиш кунем. вибратсияш кам шуд. инаҷа қишлоқи зивай инаи дурунда як чишмаи ҳасанӣ меган мардум ҳамиҷа об мехӯранд ҷа омадӣ беоб шудӣ чой мере хатед овардӣ ки беоб шудӣ ҳамиҷа ҳами дарундай ҳами чишма мерай об мегирӣ ҳами чишмара ҳами қишлоқ бурдагия дар назди ҳавлиёшон ва давравод кардагӣ рехтестай дарзои мирзо муҳаммад немқаян айқа дига пас намешавад. анаҳо навҷа аҳмад комилов меган дравидеста уҷа иҷа замини моай буромадем байи замина заминда алаф спарсетай спарсетам поинда як одам корид ҳамун спарсет буромад омад ина ҳамин хел ҳо тоҷар нарафтагиай и тараф тоахир рафтагиай ҳар сол шамол зиёдш мекуна неҷа раҳи мошинай ҳо саъдулло гуфтем поям фаромӯш кардам бум раҳи мошин ба ҳамун ҷай ҳамин мотоцикл ба ҳамунҷо омадем ина вайҷа буромадем ина ё дарза нестанд ино дуташ як дарза барвақттар дравидадум барои ҳамун майдаш омадем ки яки агар борун зад борунам зад камтар тагошон пусидагиян дидеси сиҳштагиян як бародар ами як қишлоқ хай номша намегирем
که همه دروا انت درده کلون میمونه بارون میزنه رو گردون میکنه کاخ شوند تاگش میپوسه سیاه میشه که وقتی که پدرش میاد میگه که برای چی که سیاه شدگی برادر در نزدی 3-4 کسی دیگر چی گفتنش نمیدونم برگشته میگه که یک نمود علفه که وقتی خاک شد سیاه میشه های بچه ها میفهمند دیگر گفت گفتن نمیشه بچه ها دیگر هم میگن ها راست میگه همین خیلی علف زمینه مودم هسته که خاک شد سیاه میشه خیلی که علف او زدگی بارون زدگی پوشیدگی های برادر در برای کادر دروی کسیل کم دیده میرزا محمد کمتر عباراتش سرنگه خیر دروی دیسته نمیدونم یا کی متعارف کردیم خدمونا اما عبارات تستره عباراتی کاریمون در برای کادر دیگه بیشتر گپ نزنیم خیلی همینه حیات هر یک آدمی ما 1,800-2,000 درزه تا 3-4,000 درزه را میدروه این سردنیه مبین تا 3,500 درزه 1,800 تا 3,500 درزه را سردنی وطنداری همین قشلاق ها میدروه هست آدمانی که ای کمتر نه 1,800 کمتر نمیتونم که هست نیست شنیدگی نیستم ممکن نباشه 3,500 زیاد هست آدم ها بسیارن که ما با ماشین میبریم لیکن آدمایی هستن که با قدی سیم چنگه قطی با پایین با قشلاق با نزد حولیشون میبرن او را هم سیم کم میکنیم بعدتر وزی سر نکردن که هوگینا برای همون یکان 4-5 بعد سر میکنن او را هم سیم کم میکنیم نشاندون میتیم زنده باشه فراموش نکنید برای پایینده یک کنوبکای زیرکنی هم کنوبکه را подписаться هم بکنی ما کم کم گم بدیم نه ما نبدیم بعضی پرابلم های هستن که با آوازی بلند گفتن نمیشوند خیلی برای بعضی برادران رو میگیم در ایما بعضی ها را خیلی کسی که نمیدونن خیلی زندگی چو میکنی خیلی پرابلم ها میشوند زنده باشه باز تا دیدن